Yusuf, Давай, ака. чӣ рафтеса статистикаи ту тамошо кесай? Ака статистика соз рафтесан, широна худо просмотро ама нормалиян. Зур рафтестан. Комментариҳо чӣ хондистай? Ака ҷон, ҳамаи комментариҳоро якта ба якта хондистам, ака. Комментариҳо соз позитив, яъне ки бисёри бародаро треки ғарибӣ талаб кардестанд. Чанд комментариҳоро хондам, навиштагие ки акай баром я треки ғарибӣ бихоҳам. Значит, али бисёриҳо фикр сӯзестанд ки ман 5-6 треки ғарибӣ дорам ба фикрам. Мумкин ака трекҳои пешината бисёриҳо гӯш накарда бошанд, ҳамун сабаб гуфтестанд. Рост мегӯям, не ки ёзи давраи омагия ки ба фикри ман ҳама мактаб авҷе буд кардам, экзаменуро спорид, дохилшавагиш дохил шид, дохил нашавагиш рост тарафҳои ғарибӣ. Ака. Ман хеле тема замотид кардам дар кора. Студияро я занг бизад, ку чӣ мега? занги охир ма интизори охирон экзамен худо дӯста медора бандаи бекорша аэропорт билет сафар ба дига замин духтаракам то омадани мара интизорша модар дуо рӯи сафед бачам эҳсоси ғам дар чашмош ови дидай додарчам ма ёд нарафто намоён шидани чароғҳои Россия баъде дидани рӯсҳо искадам дарди ғарибира искадам мусофирам ада ҷои бегона вақте да аэропорт мекофтам роҳи баромад вақте да тоҷи гап мезада бора ки да корхона тарсидам ки нашавам беҷоу бехона одамое гуфтам биё ҷои кор тайёрай рост лек да телефон дига бад ма ошикор худо ирӯза да сари ягон ғариб наёра ки модари ҷа ба умеда бачашу ҷа бекор дурай ватани модар барои серии мо ӯво мебинанд дард дурай ай хона сатани хонадон худованд бош ғарибора нигаҳбон дурай ватани модар барои серии мо ӯво мебинанд дард дурай ай хона сатани хонадон худованд бош ғарибора нигаҳбон очама нав ёд кардам мавқутои тира овозот ки ҷони оча шикамта серкао бира иҷа будилник саҳарро кор да дер меша бачат саростима бояд да 5 минут завтракша хира даимо духтаракам чашмош пири ов шид баъде ки фаҳмид паренаш ай Россия безор шид замати дасти таамаш мерада хелчон бода фмс патент ё да сержантҳои метро да якм моҳи кори уже ай дусе кас қарздор баъди 3 моҳ ма да якм бор додам маош намеша хона рӯи када ақалан 2000 ча бачат олям аму красовкиай да пош хинаки наздик омады ғарибо да ғам кор вазмин мешава ва суми кор кам намефора хӯрдан намефора чақчақ дил да тарс ки накина фмс дара тактак дурай ватани модар барои серии мо ӯво мебинанд дард дурай ай хона сатани хонадон худованд бош ғарибора нигаҳбон дурай ватани модар барои серии мо ӯво мебинанд дард дурай ай хона сатани хонадон худованд бош ғарибора нигаҳбон